ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. чхеле ки шумо медонен мо сар карда будем кор дар компания Фаберлика хати бо унвони Libos TV. бисёр вақте ки навистардем барои эксперимент ҳамин мара савол медонанд ки ҳамин дурустае рост нест. кора сар кардем дар компания Фаберлик. барои шумо гуфтем ки ҳақиқатша мегем, барое ки савол беҳад бисёр буд ки ҳамин дурустай дуруғай ростай 100% рост биромад ҳамин чиз чӣ ба ки мо худмон ҳамин кора кардем. компания Фаберлика омӯхтем ки чӣ будааст, чӣ фоидаҳо дорад дар компания Фаберлик. ҳамин одами кам бағале ки ҳеҷ сум надора, ҳамун кам тара ки меҷунбида кор мекардааст, соҳиби ҳама чиз мешидааст. не ба пап расному колхозни вариант шумо да гап мезанам ки ҳамин одамое ки ҳеҷ сум надоранд 250 сомон дошта бошанд басай ки ҳамин бизнеси кунанд ки ба ҳама чиз бирасанд. не колхозни вариант гап қатӣ шумо бифаҳмед ки як кори беҳтарин ҳамин компания Фаберлик будааст. чӣ ба ки мо ҳамаи амира мисол на чхеле ки шумо медонед ҳамин рӯзе аст ки якумин бо унвони Libos TV дар 5 каталог директор шиданд. директоре ки настоящий директор. хеле нест бисёри одамо гап мезананд директор нашида чуна директор меган не ки не мо хеле накардем. ҳама гуфтам кае ки директор шиден, ман худам проверка кардам, дидам на самом деле директор шидан. ойликашон баланд 100%. бо беғарзи 55,000 туҳфа мегиранд ай командаи ай компанияи Фаберлик. ина худам 55,000 ҳисоб кунем ки чанд қа мешавад беғарзи маошон. саволои дига чи ай? саволои дига ҳамин ки балои мо месӯзад. ана барои ҳамин шумо гуфтаниам ки балои шумо никогда намесӯзад. чӣ хел месӯзад? шумо вақте ки кор карден балои шумо ҳамчун пасандоз ҷамъ мешавад. ҳамчун пасандоз бо ҳамун балои шумо ҷамъ мешавад, намесӯзад. баъд шумо яку як бора ҳамонро гирифта метавонед. яъне ки пасандоз мекунад Фаберлик, балои шуморо пасандоз мекунад, дар намуди бонус мета. дар намуди бонус шумо да ҳамин чизора балотона бонус карда пул карда мета. бароям бисёр мегем бали мо сӯхт, бали шумо никогда намесӯзад. баъд бисёр дига компаниям реклама мекунанд ки дига балои шумо намесӯзад, балои шумо намесӯзад. шумо хеле гапода фирефта нашин. балои шумо 100% ҷошда места, фақат види бонус қатӣ. бонус чида балотона 100% мегирен. ин ҳамин қачизе ки ҳозир шумо мебинен, нигоҳ кунед. ҳамаи ина ман дуртар мегирам ки шумо бибинед. ҳамаи амиёра ба 250 сомон сар кардагиай. намиё ҳамашон закасам бо закас кардагиан одамо ки иҷа хай аксариятша шумо мешиносен. ина масалан ҳамаи нами чизое ки ҳастанд ҳамаи амиёра мешиносен. нами як рӯз ба 250 сомон сар шидагиай. 250 сомон қати регистратсия шидагиай. хушрувак кор кардагиай. сараш хам чизе ки гуфтанаш мо ҳамин секретоиша ки чихел шумо касе ки дар командаи мо қуш мешава секретоиша мегем ки худаш кор мекуна, рафтан мегирад. бисёр одамо саросима мешавад, мехоҳанд ки дар ҳамин як каталог, ду каталог, се каталог директ шавад. ин невозможно. фақат наставниктона меқапен. наставники шумо, устоди шуморо 100% ҳамин муваффақият бурда мерасонад. фаҳмидем ки ҳамин дута раи корӣ дора. касе мехоҳад савдо мекунад, касе мехоҳад команда месозад. мисол ба ҷое ки шумо беҳуда ба телефон ҳар ҷо гап мезанед, беҳуда мисол қати дугонотон гап мезанед, қати шиносотон гап мезанед, ҳамин характери худтона шумо иваз мекунед ба характери хуб, яъне ки ба привичкаи хуб, ба одати хуб. мисол занг мезанед дар бораи ҳамин вақте ки шумо регистратсия мешен, шумо ҳамин дар бораи ҳамин компанияи Фаберлик як каса маълумот метен, тамом кори шумо дигар рафтан мегирад, командаи шумо рафтан мегирад. кадоме ки дар командаи мо қушидагиай, розиай, данимамен пешравиё доранд. мисол ягон камбудӣ масъалаи корда нест.
Фаберлик ягон тини шуморо бераҳа намекунад. Ҳамаи тини шуморо ку ҳисоб мекунам ки справедливо сохтагие ки 100% шумо чистона во время мегирен. Агар мисол масъалаи сум масъалаи маоштона ку ягон тинтона бераҳа намекунад. А имрӯзе ки на мисол ма наблюдат кардам, изучат кардам ки ку ҳами Фаберлик ягон каса фреб кардагие масъалаи сумқатӣ не. ягон тинша ҳисоб карда мета. Тине ки шумо дорен ҳамун тинтона даже дирамтона ку мегардона ҳисоб мекуна автоматически компютер худаш шумода ответ мета. Барои ҳамун кадоме ки шумо бекорен фикр мекунед ки ин кор намешидания, кори пиррастоякай. Кори пиррастояй шумо метавонед ки дар муддати 5-6 моҳ ба маошҳои баланд рафта бирасен. Бо одамое ҳастанд ки дар муддати кӯтоҳтар мешаванд. Одамое ҳастанд ки бо дар муддати 6 моҳ 7 моҳ оилакои баланда рафта мерасанд. Мақсади ма чӣ буд? Мақсади ма чие? Мақсади ма ҳамине ки бонувоне ки мисол шароити зиндагишон пастай, мехоҳанд ки соҳиби пул шаванд, мехоҳанд ки аз ягон кас мисол зависимӣ набошанд, ҳамво метавонанд ки занг бизананд, мо ҳамвора 100% мебарем. Во мақсади асосии мо ҳамия ки занои тоҷик соҳиби бизнеси худшона дошта бошанд, дар дарони хона ҳам бошанд, вақтшона беҳуда сарф накунанд. Вақтона беҳуда сарф накунен. ин кор на самом деле ина ман худам ҳамира полни рост изучат кардам, эксперимент гузарондам. чӣ қадр ки видеои пешинаи маро бинед, видео якима дар бораи эксперименти ҳамияй ки ҳамин кор чӣ хел мешавад. чӣ саволо бисёр шуда буд ки ҳамин Фаберлик чияй ака гап зан, ҳамин Фаберлик да мо кор кунем накунем, 100% кор кунем. команда ҳамин Фаберлик худаш фақат ина мисол савдо ҳам дора. Касе мехоҳад савдо мекунад, касе мехоҳад дар хона штагӣ команда месозӣ, дар хона штагӣ команда бисоз. Фақат маълумот мисол ҳамин шампуна ки гирифтӣ истифода бурдӣ, маъқулут шид гап мезанӣ, маъқулут нашид гап намезанӣ. 100% шампунош ҳам зур шидестанд. шампуно дора дар бораи мӯи сар дора, нарехтани мӯи сар дора, дар бораи ина агар хай чизе ки дар компания Фаберлик ҳастай, занако бисёр мефаҳманд, барое ки занако истифода мебаранд. ҳамин чизо ҳамаш уже бисёри чизоша намеёбӣ, ҳама чизош востребованиам баъд арзонанд. бизнеси шумо пеш меравад, барое ки ҳамин чизо мисол арзонтаранд нисбати дигар ҷо. мисол метавонем ки ба пули кам соҳиби ҳамин чизошем. ҳар рӯзе ки ҳамин компания Фаберлик да кушидагем, хона да собун харидан, шампун харидан мисол нест. ҳама ҳамиё барзиётанд, бо маошҳо баромадастанд. хайна чӣ қадр ки шумо медонед, мо ҳози гап занам бовартон намеояд. мисол 55,000 дигарон бипирсен, 55,000 вақте ки ду каталог подряд директор мешин, 55,000 шумо да бонус меояд. бонус падарка икроми. баъд касоне ки навина мисол хуш мешаванд дар командаи мо хуш мешаванд, бо иҷода ҳастай каструл ба нархи 350 сомон шумо падарка мегирин. кроми мо мисол наставникои шумо касе ки қатъи мо кор мекунад, бо ҳастай иҷа 26% барои шуморо арзон меояд. бо ай тарафи мо ба шумо падаркои махсуси соли навӣ мешавад. касе ки мисол то соли нава нами каталогда қатъи мо хуш мешавад, мисол регистратсия мекунад дар командаи бонувони либостивӣ, мо шумода скидкаҳои хушрӯ мекунем. скидкаҳое мекунем ки ҳам хубанд, ҳам падаркое мекунем ки мисол шумо худатон барои дар ба мо кор кардан розӣ мешен. дар иҷа чизое ҳастанд ки бисёриша аксарияша ман намедонам чӣ ба ки компания Фаберлик 10,000 намуд дорад. 10,000 намуд маҳсулот дорад. мисол якта дута дошта боша, ман гап занам. аксарият ҳамин чизо бонувода маълумай ки чияниё ҳамаи нами духиёшон, ҳамаи ҳамин чизо ҳаст. бо як бор дига такрор мекунам ки касе ки шумо бекорен, вақтона беҳуда нагзаронен. ин бизнеси вақтай. фақат маълумот метии. бо ин гуфтестам ҳамин крем шумо да маъқул мешавад. дугонатай, ёртай, шиностай касе ҳастай мегӯяд ки ина ман харидам, ина мисол ман амира харидам, компания ҳама да падарка метавад ина як
падарка мета, ҳам ҳамада бепул мегалта. Чизе ки ҳозин ҳаминҷа ҳастай, ами соҳибашда бепул галтидагиай. ин ами чизе ки ҳастан ку, ин ами ай фоидаи худаш, мисол то обороташ ай 250 дар 6 моҳ ай ҳисоби кору бораш ҳозир ҳисоб кардем 18000 фоида шидагиам да. 18000 сомон. ина боруш 18 оли бо коробка задагиан, хеле коробка задагиан, ҳама ира хона ҳам намебарад. барои ҳамин як бор дига мегӯм, касе ки шумо бекорен, мисол вақти хитона нагзаронен, вақт кадомит ки одатҳои ҳамин гап задани бисёр дорен, намедонен ки қати гап занен, шумо ҳанами занг бизанен, мо шумода одатҳои хуби задана ёд метем, яъне муошират ба клиентора ёд метем. шумо ай беҳуда гап заданда ба телефон, шумо фақат маълумот метен як каси дигара, айрӯи ки шумо маълумот метен, шумо сум кор мекунед. осона, осонак, ягон проблема надора. касе ки хуш мешава, ҳозир дар каталоги нав каструлай, каструли калон фирмени метонед ки шумо сразу баъди ҳамин авор мода занг бизанед, мо шуморо 100% ба қуллаҳои баланд бурда мерасонем. бизнеси вақта фуромӯш накунед. бизнеси вақтай одамо чиқаре ки медонед, занако ҳозир пешравӣ доранд. мақсади мо ҳам ҳамияе ки занакои тоҷик мисол дига дастнигар набошанд, дастнигар набошанд. мисол шавҳарошона ёрдам кунанд. ҳамин вақте ки фоида мешава, ҳам фоидаи хона мешава, ҳам фоидаи ҳам шавҳаротон мешава. мисол бо як даромад кишид, мисол даромад нағз, мисол ганда нест ку, мисол приятния, барои чи ба ки шуморо ягон кас намешноса, шумо баромадам намекунед. бисёр метарсен ки мо чӣ кунем, дар интернет меброем, бояд гап занем. не, ҳеҷ чи гап зан дар кор нест. занак ба занак гап мезана. иҷа занак ба занак гап мезана. мисол ҳоҷиен шумо, мисол коркуни давлатен, фарқ надора, фарқ надора. ҷойда шумо кор мекунед намекунед, марҳамат занг бизанед. ин кор барои ҳамаи, мисол дар тоҷикистон хай мардако кам кор мекунанд, фикр мекунанд кори занакия не ки фарқ надора. мисол касе ки метона маълумот дода, фақат як маълумот метан, тамом дига. чи ба ки иҷа сар кардагӣ ай ҳамин ришта то мисол пӯшоку ҳама чиза дора. мисол 10,000 намун масъул дора. масалан ина кофе дорад, ина мисол шампун дорад, гелои ҳархела дорад, туш дорад, шампун дорад, дандоншӯакоша хай набигем ба дараҷаи олӣ зуранд ки ҷои гапш нестай. боқи сарбаланду обод бошен. касе ки мисол занг мезанад, то соли нава ҳам компания каструл шумода падарка мекунад, бо ай тарафи мо тӯҳфа мешава. обши ки шумо тӯҳфаборон мешин. боқи сарбаланду обод бошен. видеоҳои моро тамошо кунед. марҳамат, то соли нава занг бизанед, тӯҳфаи соли наватона бигиред. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. битонен ҳамин ролика барои савоб, мисол ҳастанд занакое ки мехоҳанд кор кунанд, намедонанд куҷода кор кунанд, боварӣ надоранд, ҳамин ролика падилица кунед. боқи сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.